айни ҳол барои ба даст овардани пирӯзӣ дар ин мусобиқа талош хоҳанд кард ва ҳоло мебинем ки чӣ гуна ин дастаҳо бозиро ба намоиш мегузоранд. Дастро бубинед чӣ гуна бозигузории Шӯрат Элмуродов, Абдухалил Боронов. Паси ӯ фурсат барои бозингарони Регарта даст. Ба ӯ бояд касе кӯмак кунад. Пас ба ҷаримагоҳ имконият барои онҳо ва тири дарвоза кӯмак мекунад. Вайсиддин Сафаров зарба зад. Боз як партоби дигар. идомаи ҳамлаи тими артиш Комрон Иброҳимов. Партоб хеле баланд меравад ин дафъа. Партоби баланди Фирӯз Қарраев ва бубинед ки чӣ гуна фурсат дар оғози қисми дуюми рақобат дар дақиқаи 51 имконияти хуби голзаниро Шерзод Маҳамадиев истифода бурд, вале зарбаи задаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуд. Як нафари дигар идомаи ҳамлаи тими артиш боло як зарбаи сахт ва чӣ гуна ту ба тири дарвоза мерасад. Воқеан ҳам шояд футболбозон он гуфтаҳои моро аллакай фаҳмиданд. зарба бисёр сахт иҷро шуд, инҷо даъво мешавад ки гол буд, аммо мо лаҳзаи такрорро интизор мешавем. зарбаи Хуршед Тимур Ҷураев. ин гол аст бинандаи азиз, ин гол аст. хуб ин бор дигар мебинем. хуб гол аст. ман маъзарат мепурсам аз албатта он нафароне ки шояд андешаи дигар доштанд, аммо ин гол аст. туб акнун дар ихтиёри Регарта даст ва ҳамин тавр садои штаки довар аз поёни рақобати даври нуҳуми чемпионати мамлакат миёни ин дастаҳо дарак медиҳад. бозӣ бо натиҷаи мусови 0-0 ба анҷом расид ва дар ҳамин ҷо мо